ман Ҳусейнов Хусрао хонандаи синфи 9 литсеи давлатии рақами 2 шаҳри Левакан ба номи Созҷон Каримов мебошад ва ин ки аст Бобоев Шокир хонандаи синфи 9 литсеи давлатии рақами 2 шаҳри Левакан ба номи Созҷон Каримов аст. асбобҳои сохтаи ман яке миксер ва дигаре бошад, амин буранда яъне болгарка мебошад. асбоби сохтаи ин бошад духкашак, амин ҷоруби электронӣ ва пайваст намудани амин заргариҳо мебошад. таҷҳизоти сохтаи ман ин миксер мебошад ки амин ба воситаи қувваи барқ ба кор медарояд ва амин метавонад ки амин маҳсулотҳоро омехта кунад ва дуюмин ихтирои ман ин аст ки барои буридани ягон оҳан ё ин ки тунука мебошад. чихел ки пешвои миллат соли 2019-2021 рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои маълум эълон намуд. Дар баробари ин ман як дастгоҳи духкашакро сохтам ки он ба манбаи ҷарён яъне батарея ба кор медарояд ва ин метавонад маҳсулоти шириро омехта намояд. ва дуюмин дастгоҳи сохтаи ман ин бошад ҷоруби электронӣ, яъне мо дешавем ки ба манбаи ҷарён ба батарея ба кор шурӯъ менамояд ва амин ба батарея шурӯъ намудан амин корҳои занонро каму беш амин осонтар мегардонад. сеюмин дастгоҳи сохтаи ман ин пайваст намудани ҳар гуна амин заргариҳо мебошад. аз ҷумла амин ҳар гуна металлҳоро ба ҳам пайваст менамояд, яъне амин оҳан, мед, алюминий ва тилловориҳоро амин бо ҳам пайваст менамояд. ин дастгоҳ аз як амин аккумулятор сохта шудааст ва аз як қалами оддӣ сохта шудааст ва амин метавонад ӯ амин фурӯзонакро ҳам равшан гардонад. шумо ҳам ҷоруби электрикиро бо шарҳ медодед? чӣ хел тарзи кораш? тарзи кора ин гуна мебошад. ин гуна ҳами тарзи кори мебошад. бисёр асбобҳои хуб тайёр кардаеду. фақат пеш аз он ки асбоб тайёр кунед, аввал шумо моҳияти фоидаи ҳамон асбоби тайёр мекардагиро донистантон дар кор. шумо бисёр қобилияти хуб доштед, мана ин қадар асбобҳоро ба кор даровардед. ҳоло дар ҳамин ман гӯем дунё баёр Тоҷикистон багӯем ҷоруби электронӣ ҳастми, электрикӣ ҳастми, ягон ҷо ба шумо дидед? аз ҷумла палисос вуҷуд дорад, он барои чангу хоки яъне хонаҳоро ба худ ҷалб карда мебошад. И вай фишори газ қатъи кашида мегирад. ин худаш тоза мекунад. мана гилема агар ҳамин хел калон шумонем тоза мекунад ми ҳамин хел боз шумо метавонед ки аз ин да ҳам асбобҳои хуби фоиданок созед. раҳмат. салому алайкум устодони азиз. ман Матевз Байдулло хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти минаи умри рақами 56 ноҳияи Вахш мебошам. ман имрӯз макети карусел яъне чархфалакро сохтам. ин макети сохтаи ман аз 8 ҷои нишаст ва бо тасмаҳои бехатарӣ низ омода шудааст. ва боз дар ин ҷо як макети мошинеро сохтам ки вай 4 функсияро иҷро мекунад. пеш, қафо ва ду тарафи чап ростро гардишро иҷро мекунад. дар ин макети карусели сохтаи ман бисёртар аз картон истифода бурда шудааст ва гирд атрофи онро бо нигинҳои миллии худамон ороиш додам. тарзи кори вай чунин аст. тарзи кори ин мошин бошад. иборат аст. вай ин мошинча аз 4 фар иборат буда дар дарунаш 2 муҳаррик вуҷуд дорад. капотӯй мешавад. ин оддӣ каруселҳое ки дар боғҳо мебинем, ягон навигарӣ ҳаст дар карусели сози худат? навигариаш ин аст ки гирду атрофи онро бо нигинҳои миллии худамон ороиш додам.
нигинҳои миллӣ навигарӣ дар ин боғои истироҳатӣ нест нигинҳои миллӣ кадагӣ нест ҳозир ҳастанду лекин на он қадар бисёр нест. хуб мана мошинҳое ки ина нишондодӣ шуда вай пулт мегӯянд пулқати рафт омад кардан ин ҳама бозичҳои кӯдакона ҳамин хел ин бам ягон навигарӣ шумо вай намекунед ки ана и хел кунем беҳтар гуфта шумо то ин дараҷа вай бадтарин монди пулқати кор карда ҳамин хел ми Инро мо аз нол як бардоштем ҳамаи чизор худамон кардем тамоша болем. дар телевизорам нишон медиҳад шумо боз ҳам телевизор нигоҳ карда бисёртар ҳар хел моделҳо бароварданатон мумкин аст.